салому дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз, хушомаде ба шабакаи Исмоили Тоҷик. Бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар пеши ман дорувои табобатӣ ҳастанд ки аз гиёҳҳо омода шудагиянд ва ин дорувои табобатӣ ҳам дар Тоҷикистон ҳам дар Россия дар сафкамон. Кадом нафароятонда ки лозим боша ҳамин доруво метавонед дар рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар давоми видео дар бораи ҳар як кадомаш маълумот додагиём хуб хушруд гӯш кунед то охирша ҳамаша мефаҳмед. Ногуфта намонам бародарои азиз ки кадом нафароятонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакасаи Исмоили Тоҷик чиптаи ҳавопаймо ба тамоми самтҳо, ба тамоми давлатҳои рӯи дунёро дорем. Метавонед занг занед, фармоиш диҳед. Ва инчунин бародаро чиптаи поиз дорем дохили Россияда. Кадом нафарое ки аз ягон шаҳри Россия ба дигар шаҳри Россия сафар карданед тариқи поиз, шуморо метавонед муроҷиат кунед, чиптаи поизи шуморо мегирем. Ва инчунин барои нафароне ки мехоҳанд сафар кунанд ба хонаи Аллоҳ, ҳаҷи умра, ширкати Замзам умраро барои шумо тавсия метем. Акай Ҳасан беҳтарин инсон ай. Тӯли 1 сол мешавад ки ман ҳамин бародар Акай Ҳасана ширкати Замзама реклама мекунам, тавсия метем. То ҳозира ягон нафар ягон шикоят накардай. Хоб кадом нафарое ки ҳаҷи умра сафар карданед метавонед дар ними рақамот занг занед, пурра маълумот оиди нарху навош, оиди ҳамун гастнисоотон, мисол дар киҷо меистен, чанд муддат меистен, ҳамаш маълумот мегирен аз Акай Ҳасан. ва инчунин кадом нафарое ки граница гузаштанед, пересечени граница карданед, инҷа дар номраи Акай берӯза мемонам. Беҳтарин инсон ай, бовар кунед, хизмат мекунад барои мардуми тоҷик. Дар ҳамун шабу рӯзе ки дар сарҳад нотенҷӣ буд, нооромӣ буд, ҳамин Акай беҳад хизмати сахт карагай барои мардуми тоҷики худмон. Алалхусус шабонарӯз хоб накарда мисол хизмат кардан. ба ҳамин хотир тавсия метем дар шумо кадометон ки аз Москва, под Москва граница пересекат карданед, ба дили пур 100% метавонед дар Акай берӯ бо раҳои осонша медонад. Мисол ҳама ҳуҷҷатотон агар ягон мушкилӣ дошта боша мефаҳмонатон, ҳамаша қоидавӣ мекуна, иншааллоҳ соҳ саломат мебара. Гуфта намонам бародарои азиз ки дорувомон дастсафка ба тамоми шаҳрҳоро ҳаст, ба тамоми шаҳрҳои Россияро дастсафка ҳаст ва инчунин Тоҷикистонда ҳам дастсафка дорем. Дастсафка дохили шаҳрҳои Россия тариқи почтай ва дар дохили Тоҷикистон боша ин мехудам ҳозир дар Тоҷикистонам мегирем, мебарам дар Тоҷикистон дар дастон метиҳам. Нигоҳ кунем бародарои азиз, дар инҷа вундерфул ҳуней меган ба тоҷикиш асали замбурак, эпидемни пастаи ин барои хунук гирифтагӣ воспалени барои мардҳое ки муддати ҳамхобагишон дароз давом намедиҳад, зуд ба анҷом мерасонанд, барои ҳамун нафароай и кармани эпидемни паста меган шабо кисакиш, яъне як донаш барои як бор истеъмол кардан 30 минут пеш ай ҳамхобагӣ истифода мебаранд. Ва кадом нафарое ки барои воспалени хунук гирифтагӣ истифода бурдани ай хубтараш, ана мисол агар кадом нафарое ки хунук гирифтагӣ воспалени доранд аз М+ истифода барен. Ин эпидемни паста М+. хоб ҳам М+ ҳастай, ҳам макнун плюс ҳастай. Макнун плюсуш зуртарай, бо М+ ҳардуш зуранд. нигоҳ кунед, қиёмай қиём аз растаниҳо омода шудагиай, тарзи истифода бурданаш 1 қошуқча ним соат пеш ай хӯрок хӯрдан, бегоҳӣ пеш аз хоб рафтан истифода мебарем. рақамҳои WhatsApp дагида метавонед занг занед, муроҷиат кунед. дастсафка дорем дар Тоҷикистон, кадометондам ки лозим боша бурда метиҳем дар дастон. хоб дар инҷа боша барои нафарое ки аз бемории давлени танқисӣ мекашанд, барои ҳамун нафароай ин гиёҳҳо ҳамаш аз растанӣ омода шудагиянд. тарзи истифода бурданаш 1 қошуқчаи даяру 3 маротибаай, 1 курсуш 3 тай, ҳамина 1 тай, ҳамин 1 моҳ истифода мебаранд. нафароe ки фишорбаландӣ дорен барои шумо беҳад чизи хуб аяни. хоб дар инҷа боша барои нафароe ки вес гирифтан мехоҳен, харобен, лоғарен, кирм дорен дар шикамтон, мисол фарбеҳ шуда наметонен, мехоҳен фарбеҳ шавен, метавонен аз ҳамин набор вес гирен истифода барен. ба инчунин нафароe ки варзиш қатӣ машғул ҳастен, шумо дам тавсия метем коллексия витаминай недостатка витамини организмтона таъмин мекунад.
дастафка ба тамоми шаҳрҳои россияра ҳастай ва инчунин тоҷикистондам дорем дастафка. хоб ин кӯдакони аз 3 сола поён мумкин нестай хӯрданшон ва инчунин занҳое ки ҳомила доранд ва бемории лактатсия доранд барои ваёрам мумкин нест. ҳамаш таркибаш гиёҳоанд. ина орехай, корицай, анисай, светочный, пальцай, фундукай, женшеай, мисол ҳамаи ҳамин чизоанд. ягон таркибишда ягон химикат нест. тозаи растанӣ омода шудагӣ. хоб печен иншам боша барои нафарое ки аз бемории ҷигар танқисӣ мекашен барои шумоай. инам дар як рӯз 3 қошиқча мехӯрем саҳар абед бегаҳ ним саат пеши авход як курсуш 3 моҳай. хоб дору барои мардҳое ки аз бемории простатит танқисӣ мекашен номаш простатит. барои воспалени простатит хина гирифтагии қувваи мардиро зиёд кардан беҳтарин дору аст. ва инчунин бародарои азиз дар инҷа систит энурез астай барои кӯдакое ки шаб дар ҷога тар мекунанд бемории систит доранд энурез доранд ама мачивои пузуришон хина гирифтагиай барои ҳамун нафароай бисёр беҳад доруи хубай. ай таҷриба ҳамин кӯдакода истифода бурдан сахт фоида мекунад. ай таҷриба мегӯм. хоб дар инҷа боша бародарои азиз эпидемни паста трибулисин маккун меган барои мардҳое ки воспалени хини гирифтагӣ доранд барои ҳамун нафароай ва мехоҳанд муддати ҳамхобагишонро дароз кунанд барои ваёрам ҳаст. хоб қувваи мардиро зиёд мекунад. ҳам муддати ҳамхобагиро дароз мекунад ҳам қувваи мардиро зиёд мекунад. инам ай гиёҳҳо омода шудагай ай растаниҳо омода шудагай. хоб дастафка ба тамоми шаҳрҳои россияра ҳастай. тоҷикистондам дастафка дорем. чӣ хеле ки дидем бародаро ҳамаи доруворро нишон додем. хай ин шакл ин барои занҳо ай ина нишон наметем. пештар биёр ябор ҳамин хехтон ябор бинен танаша хонен мефаҳмем барои чи ай. ина ман тавсия абразес карда наметонам. иҷада боша мази френг барои мардҳое ки муддати ҳамхобагишонро мехоҳанд дароз кунанд барои ҳамун нафароай муддати ҳамхобагишонро мехоҳанд дароз кунанд барои ҳамун нафароай. хоб як таи ҳамин як 4-5 карат истифода мебарем. як таша муддати ҳамхобагиро то 40-50 минута дароз мекунад. пеш аз ҷогахӯроӣ ҳамина меша ки дар як 5 минут бори меистем или оби хинақати или салфеткати тоза мекунем баъдан ҳамхобагӣ мекунем. аллоҳ ёру мададгортон панотон ба худо бародарон. ин миноксидили 5% барои одамое ки риш надоранд мехоҳанд риш буроранд миноксидили 5%, 15%, 16% дорем. хоб агар кадоме ки вапше риш надора ай 5% сар мекунен 3 пачкаша мегирен 3 донаша мегирен. баъд аз оне ки 3 пачкаша гирифтен истифода бурден риштон биромад баъд барои ғафз шавиш ай 15% якта мегирен истифода мебарен ё ай 16%. дар инҷа боша бародарои азиз чорни тимин капсулаша ин равғаншам дорем чорни тимина ногуфта намонам ва тоқиёрам дорем. хулоса нигоҳ кунен ими дорувои табобатие ки дар инҷа десен ҳамаи ҳамин тамоми шаҳрҳои россия да дастафка дора. баъзеҳо чорни тимина капсулаша мепурсиданд ин оварагӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. нафарое ки аз резиши мӯи сар танқисӣ мекашанд чорни тимин шампуни чорни тимин ҳастад ки барои мӯи сара бақувват кардан мустаҳкам кардан пешгирӣ кардан аз резиш бисёрам фоиданок ҳастад. барои дастафка кардан дар рақамҳои рӯи экранбуда тамос гиред. ҳатман ба тамоми шаҳрҳои россия дастафка мекунем. через почта ва ба тоҷикистон низ равон мекунем. монталин ҳастад бародаро. монталин барои дарди буғум, дарди миён ва дарди буҷулакҳои пой бисёр хубай. ҳам масша дорем ҳам капсулаша. барои дархост кардан дар рақамҳои рӯи экранбуда тамос гиред ва ба шумо дастафка мекунем. китоби қуръони карим дорем ҳам ба забони тоҷикӣ ҳам ба забони узбекӣ ва ҳам ба забони русӣ таҷвид қатъияй. китоб қуръони карим нӯҳрангашам ҳаст, саҳиҳи бухорӣ ҳастай
қоидаи бағдодӣ аст, китоби фарзи айни тоҷикӣ астай, қоидаҳои намоз ҳаст. Ҳамаи ҳами китобо дастсафка доранд, танҳо дохили шаҳрҳои Россия. Ҳаи китобо Тоҷикистон раҳо карда наметонем. Тоқиёе ки дар иҷа дидесани тоқиёро ҳам дастсафка дорад, ба тамоми шаҳрҳои Россияра ҳастай дастсафкашон. Чӣ намуд доруе ки дар ҳамин видео нишон додам, ҳамааш дастсафка доранд.